ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш ТЖ. дӯстони азиз, боз дар имзо навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳо ва даврӯзаҳои нав рӯй карданд ки мо пешкаш мекунем бо нархҳои арзон. Квартира бо нархи арзон, замин ва хонаҳои ҳавлигӣ. Агар шумо дом ҳамхали чизҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира дошта бошед, марамат сурат маълумот шад дар WhatsApp имо рекламада рӯй кунем. Мо дар видео оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо навраста хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Ваҳдат, аз ноҳияи Рӯдакӣ, аз шаҳри Бухтар, аз ноҳияи Хӯросон, аз шаҳри Кӯло ва аз Душанбе ва аз Исор ва аз дигар тарафҳо ҳастанд ки бо нархҳои арзон. Инчунин се тага квартира аз территорияи шаҳри Душанбе ва хонаҳои арзони имрӯза сар мешаванд аз 35 000 сомонӣ. خب دوستان عزیز، کورسی امروزه باشد 1000 برابر است به 164 سومانی. ما باشد نوار امروزه را سر میگم تا آخرش تماشا کنید. مرحمت رفتیم. دوستان عزیز، شخصانی که میخوان که با سرحد قزاقستان رفته بیان کامفورت با شما توصیه میتیم کمپانی اکا عمرو. این اکا زیاده 10 سال است قریب که تجربه کاری دارن و 8 نمود ماشین کامفورت دارن. این همی همشون ماشین خودشونه که قریب 8 نمود ماشین است که ماشین کامفورت برای ماشین هست که برای اویلای بردن عدل نه، هست برای زنها عدل نه ماشین و هست برای مردها عدل نه. 8 نمود ماشین دارن که ماشین کامفورت زمانوی کدومش خودتون انتخاب کنین. کمپانی اکای عمر زیاده است 7-8 سال است که تجربه کاری دارن، که زیاده تا 10 سال است که در هم سیستم کار کرده‌اند. دو تا رقم است که هر رقمشون 24 ساعت کار میکنه. اگر شما خواهید که با سرحد قزاقستان رفته بیاید کامفورت، اینا با شما توصیه میتیم کمپانی اکای عمر رو. ما هر کمپانی توصیه نمیتیم. کمپانی اکای عمر کمپانی باوری است، آدمانی که اپتیک کاری دارن. هر رقمشون در ایمو واسط داره. از نام کانال ما گفتن با شما اسکیکا و ارزو میکنم. مرامت توصیه میتیم کامفورت رفته بیاین و در همین رقمشون زنگ زدید شما فهمیده میتین. میگذاریم با قسم اعلان‌های امروزه. даврӯзаҳои фурӯшӣ ҳастанд дӯстон, ки ҳамаи намуд размеру, ҳамаи намуд дизайн ва ҳамаи намуд светиш ҳастанд. даврӯзаҳои бо сифати баланд, оҳанои оригинал ва доставка ба тамоми ноҳияҳои шаҳри Тоҷикистон, ба тамоми гӯшаҳои Тоҷикистон доставка доранд. даврӯзаҳо нархҳошон сар мешавад аз 5000 сомонӣ то 10000 сомон ҳастанд. аинда арзоншам ҳастанд, бо аинда қиматшам ҳастанд. мақсад ки шумо чӣ хел оҳанша заказ мекунед, чӣ хел сифатша, чӣ хел дизайнша, чӣ хел светша, ҳамаи намуд дизайн дорад. инамиҷа 18 намуд даврӯза ҳастанд ки инами хел тайёр мекунанд, бо дизайнҳои навшам доранд. ҳамашон подзаказ доставкаш кати, яъне оварда часпонда метиҳанд. ин даврӯзаҳо қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ, яъне ки дар московский да ноҳияи ҳамадонӣ да. шахсоне ки барои хонаҳошон, барои хонаҳои навшон даврӯза заказ мекунанд, ки даврӯзаи кӯнашон алиш мекунанд, ба шумо тавсия метиҳем ин ҳами компания, ки дӯстон ин ҳами фирма бениҳоят аст ки ҳамашон усто худашонанд ки оҳанои бақувват кати даврӯза соз мекунанд. агар шумо аз номи канали мо гап занед, ба шумо бо арзон мекунанд. ин ҳами рақамҳои мегафона 24 соат кор мекунанд ва дар ин рақамҳошон имо пайваст доранд, хеле чизҳои софтвери пайваст доранд. метавонед ки промои дар ин рақамҳошон занг заред, заказ кунед, баъд хонатон оварда часпонда метиҳанд. ҳамаи намуд марка, ҳамаи намуд дизайн, лабои намуд светча дорад. ин ҳам даврӯзаҳо ҳамаша ҳамин хушо таргада ман ки нархи арзон бо доставкаш. марамо ба шумо тавсия метавонед ки даврӯзаҳоро заказ кунед. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. дим хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар тарафи қишлоқи Тебалай гуфтага ҳастад, назди бозор ва маршрути 2 мега ба пешхона кати мегзарад. шаҳри Кӯлоб, қишлоқи Тебалай, наздикии бозор ва маршрути 2 мегзарад. 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 14 хона кардагӣ тайёре, ки якта калидор, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ, дар они хонаҳо ремонт дорад ва чойлоби ангури баланд гирди хона маҳкам. хона тайёра бо долон ва верандашкати 14 хонаи кушод ва инчунин дарахтони мевадиҳанда боз ҳуҷҷатҳои хона 100% дар номтон када метиҳад. чойлоби ангури баланд кадагасаги бо бари хона пешхона бо навесам дорад. нархи хона мегад бениҳоят арзон мегад, сирошона пул далакора 115 000 сомонӣ ки боз муомила мекунанд. 115 000 сомонӣ аз шаҳри Кӯлоб, қишлоқи Тебалай, назди бозор ва маршрути 2 мегзарад. якум рақамош рақамҳои Вавилон Тоҷикистон ҳастанд, кор мекунанд ва дуюмаш рақамҳои Россия, инаш дар WhatsApp пайваст дорад. метавонед ки дар кадомиш занг занед. нашод сумуш мегад муомила мекунем. лайкора гузорем фаромӯш накунед. кадомитон агар хонахарк бошед, маҳрамат акада занг занед.
мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст, қарор дорад дар райони Хурӯсон, деҳаи Ҷавонӣ, аз рӯи калон мегӯяд ҳамагӣ 200 ва 250 метр мегӯяд роҳ аст. райони Хурӯсон, деҳаи Ҷавонӣ, аз рӯи калони Калон ҳамагӣ 200 метр мегӯяд то хунара роҳ аст, яъне ки лаби роҳи Калонда наздик аст. 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 14 хона кардагӣ аст ки якта ҳоҷатхона, як баня, як кладовка ва аловхона ҳама чӣ дорад. Инчунин дарахтони мевадиҳанда гирди хона полни худ маҳкам, хона ба тамоми шароитҳои зиндагӣ таъмин аст. ремонтшам ремонтҳои замонавӣ кардагӣ, пешхона мақсад бо хеле навес, бо рӯи ҳавлишам хеле стяжка пешхона бетон кардагӣ аст. замин кушод 8 сотиқ замин 14 хона бо тамоми қоидааш катӣ. дегдонхона, ошхона, баня, кухня ҳама чӣ калидор дорад. нархи хона мегӯяд 280 тай бо муомила мекунад ва рақамошон дута рақам аст ки ҳардуш кор мекунад. Якташ Мегафон Тоҷикистон, инашам кор мекунад, WhatsApp пайваст дорад ва дуюмаш рақамҳои Россия, инашта ҳам имо WhatsApp пайваст дорад. 280 сомонӣ аст бо муомила мекунанд. райони Хурӯсон, деҳаи Ҷавонӣ. Марамат шахсоне ки мехаред занг занед, бо муомила дорад. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Зарафшон, наздикии хонаҳои заминӣ гуфтагааст тарафи қишлоқ, кӯчаи Зафар. хай бо бештар маълумота мегирем. духонага квартира аст ки дар 5 мошина қарор дорад, 40 квадрати метр. хона хай намхали ремонт дорад, намхали сайстания, обсвеча, ремонтш мегар нав кардагӣ аст, хай навастройка дом, ҳамихел маълумото наистиянд. маълумотҳои пурра ва аниқша мега тариқи телефон худамон метиҳем. нархи квартира мега 260 сомонӣ аст бо муомила мекунам ва рақамоша рақамҳои билайна ина кор мекунад. шахсоне ки аз Душанбе квартира хар ки бошад метавонед ки занг зада бештар маълумотша аз соҳибашон гиред. дӯстони азиз, шумо дам агар ҳамхали квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои фурӯшӣ, замин, мошин, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. лайкора фаромӯш накунед ва навора падлисаш кунед. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, тарафи Гипразем гуфтагааст, деҳаи Дарёбод, лаби дарёи Кофарниҳонда мега соҳибош маршрути 54D435 транспортҳо амё мегзаранд. аз рӯи Гипразем, аз рӯи Калон мегад 15 минут то хона роҳ. 4 сотиқ замин маҳсулот аст ки ду дар хона кардагӣ аст ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, гидаш полни худ забор гирифтагӣ маҳкам аст ва даврӯзам часпондагӣ, обсвечам ҳаст. обшим назди бозори корвона мега ҷӯшҷӯи нағз ха шахсоне ки мегирем бо занг зада пурсен. нархи хона мега 190 сомонӣ аст бо муомила дорад. 190 4 сотиқ замин ду дар хона. дӯстони азиз, инам хеле хонаи дар навори дестен. нашод сумуш мега бо муомила мекунем, омода мега аз пеш бинем. дӯстони азиз, ба хотири меҳнатои мо я лайкира фаромӯш накунед, лайки бепула занед ва навора имконият бошад падлисаш кунед. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рудаки, Ленинский район, Ленинград, гардиши фабрика пеши коллеҷи тиббӣ. ремонташ нав. духонага квартира аст дар сеюм ӯшона қарор дорад, 53 квадрати метр. об ва свет таъмин аст, ремонтош ремонтҳои замонавӣ, ошхона, ҳоҷатхона, кухни ва термис дорад. оби гарми хунок ҳамаш қоидавӣ. квартира тайёр аст барои зиндагӣ. нархи квартира мега 280 сомонӣ аст бо муомила мекунем ва рақамошон мегафон аст. шахсоне ки аз Рудаки квартира хар ки бошед, рақамошон аст мегафон 280 нархи квартира аст бо муомила дошта. метавонед бештар маълумотша гирем. аз куҷое ба шумо хонаи заминӣ, квартира, замини холии мошин ки лозим аст, дар комментария нависед. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. лайкора фаромӯш накунед, навора падлисаш кунед. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки бо нархи арзон қарор дорад дар шаҳри Бухтар, шаҳри Қурғонтепа, дар тарафи Сарбанд. 8 сотиқ замин маҳсулот аст ки 3 дар хона. дӯстони азиз, ки ду дар хонаш мегад мақсад аст, якта калидор дорад, як кухни, як баня, як аловхона, гидаш маҳкам, даврӯза часпондагӣ, обсвечам ҳаст. нархи хона мегад 120 сомонӣ аст дӯстони азиз, бо муомила дорад. хона мега барои зиндагӣ тайёра, метавонед зиндагӣ мекунем. кухни, аловхона, ҳамахел чиҳо ҳаст. баняшам ҳаст, 120
муомила дорад. Дар комментария бисёр хоҳиш карданд ки аз шаҳри мақсад аз территорияи шаҳри Бухта Сарбан хонаи арзон монем. Ина ба шумо хонаи арзон 120 нақша бо муомила дошта метавонед ки занг занед. мегзарем ба 8-ум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбати дӯстон дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ дар автоцентр пеши масҷид паварати Гулбута. Духонага квартира аст ки дар сеюм мошина қарор дорад. 35 квадрати метр, обсвет, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. Новостройка дома мегӯяд. Духонага дар сеюм мошина 3 этажа. Новостройка ремонтош кардага аст. хона мегӯяд сода аст дар автоцентр пеши масҷид ва паварати Гулбута, яъне ки пеши корвон ва автоцентр ҷош ҷои хубае. خب نرخ کвартира мега 280 та инаша мега бо муомила мекунем. хайва шахсоне ки мегирем бо ина рақамошон мегафон аст. хона ремонтои нав кардага новостройка дома общем тайёр аст. 280 та бо муомила дорад. ина рақамошон мегафон кор мекунад. метавонем ки занг занед. дӯстони азиз, барои шумо меҳнат мекунем, монтаж мекунем, хона мекоем. мақсад ки шумо ҳамин лайкотона фаромӯш накунед. гузоред я лайки бепула дареқ надоред ва навора подписач кунед. мегзарем ба наҳам хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Гурхурда гуфтагӣ пеши мактаб. 5 сотиқ замин маҳсул аст ки 4 дар хона кардагӣ аст ки обсвет аст. як та каледор ошхона, баня, кухни гидаш маҳкам ки хона дӯстон хонаш сохтмонош нопура аст. хоб 4 дар хона мега як та каледор подвалам дорад. хай битонои бо хонаош рехтагӣ тайёр аст. ду подвал мега дора. Бод қадига санг панг аст. Обшим хона мақсад ки тайёр нест. намисл хона бигем нам хали фундамент нам хали коробка нопура. гӯем замини холӣ. нархш мега 95 та. агар харидори аниқ боша мега муомила мекунем. 95 сомонӣ муомила дорад. бо хонаи арзонам далши аст. метавонед ки то охираша тамошо кунед. мегзарем ба 10-ум квартираи фурӯшӣ. бо як квартираи фурӯшӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Кулоб дар пушти доми кафе да гуфтага аст. соҳибуш шаҳри Кулоб дар Шамсиддини Шоҳин пушти доми кафе да мехем маълумоташа наистиян. ду хонага квартира аст ки дар 5 мошина қарор дорад. 51 квадрати метр, обсвет, ремонтош хуб, обсвет аст. шароитош ҳамаш 100%, мактаб, мағоза ва кафе дигар чо дар наздикиша. нархи хона мега 265 та бо муомила дорем. дар комментария хоҳиш карда будам ки аз шаҳри Кулоб квартира бисёртар шава. ина ба шумо квартираи фурӯшӣ аз шаҳри Кулоб аст. рақамошон кор мекунам. метавонед ки нашод сумош бо занг зада муомила кунед. мақсад нархаш қиматам нест, арзон аст. миёнае метавонед бо рафта қатишон савдо кунед. мегзарем ба 11-ум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон ки бо нархи арзон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар Истиқлол гуфтага аст. хоб хай бо бештар маълумотша аз рақамошон мегирад. аз роҳи калон мегад, аз роҳи калони асосӣ мегад тақрибан 500 метр мегад то хонара роҳ аст. шаҳри Ваҳдат деҳаи Истиқлол ҷойгирае. обшин мега 3 сотиқ замин маҳсулот аст ки ду дар хона кардага ки хона коробка хоно бардоштага аст. гедаш маҳкам аст. аз роҳи калон мегад 500 метр ва як ошхона баняшкати. хай об барқам мегад ҳаст. варианто мегад ҳаст. ягон вариантои мошинам боша мегад алеч мекунем. нархаш дӯстони азиз 50 000 сомонӣ аст. бо муомила мекунад. нашуд ҳуҷҷаташ ягон чи гуфтагӣ нест. 50 000 сомонӣ аст. муомила мекунад. срочна ягон мошини соз боша мегад алишам мекунем. хай шахсоне ки лозим аст марамат метавонед занг занед маълумотша гиред. мегзарем ба 12-ум хонаи фурӯшӣ. 12-ум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон ки коробка аст ки бо нархи арзон қарор дорад дар шаҳри Кулоб дар қитъаи 6-ум лаби роҳда. 5 сотиқ замин маҳсул аст ки фундаментои хонаш рехтага аст. гирди хонашда полни худ одамо зиндагӣ доранд. хай обсвечам аст мегад. метавонед ки хоната бардоред. фундаментои рехтаги тайёр, дурнош пур кардага. нархаш мегад 35 та муомила мекунем. 35 000 сомонӣ. рақамошо вавилон кор мекунам. метавонед ки занг зада бо маълумотша гиред. ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда.